Салом, духтаро соза назайн саломати хубай нигоҳ кунед. Инами итальянкаҳоро аз продажа шудаги, яъне ки кам мондагиай. Аз ҳамаш яктаи дутаи либосҳои санг задаги хушрӯ. Ҳамино даётон бошад 160 сомон кам набуда. Ҳозир бошад, агар ки духтарако ду либос бигирен 120 сомониай. Айди либос болояй доставка. Хулоса 120 сомон. Ина каседа дар корай итальянкаҳо арзон, ина сангчадори фасон. Я либос гирен 140 сомон. Ду либос бигирен агар 120 сомонӣ марамад аз дили бос доставка болояй. Агар ята гирен 140 сомон доставка мекунанд. Хулас марҳамат ина беҳад гулакои хушрӯ, гулакои фасон бо нархи дастрас, бо нархи арзон. Вайра бинен чӣ гулаш хушрӯай. Духтаро неки расчётатона бигирен ки яктаия, бисёр уш яктаия. Ино фақат доставка качи кор мекунанд. Ина рангоша бинен да чӣ рангош хушрӯчай. Ина иша 18 фасон, иша 18 фасон. Кадомеша мегирен, интихоб кунен, скриншот кунен, партоен дар равакак шумода бурда расонанд. Духтаро мана рангора диден, малина цветчам аста, ино цветам чӣ хушрӯчай. Хулоса арзони духтаро бовар кунен, беҳтарин нарх додастен. Оно оранҷвиёшам нишон метӣ. Инҷода оранҷвишам ҳастай. Мана ин сафедора бинен чанд рангаш ҳастай. Ина инора бинен духтарако. Мана кабуд, савз, ина оранҷви. Хулас инами қадар мондагиай сиёшам буда диден. Духтаро тонистен, успед карден. Иш бо ками камай успед карден духтаро. Скриншот кунен, партоен дар равакак харид кунен. Итальянка гирифтанӣ бошен. Ина нархи арзон кати харидорӣ кунен духтаро. Дар рав бурда шумода доставка мекунанд.